Алло, шинохти, Конор? Ту чӣ хел намешиносӣ? Нашиноси, ранги конти қиртат мекунанд сағираҳои тоҷик. Э, чӣ ба прищепка гав задисте, бача? Қати Конор Макгрегор гап задистам ман, бача, англисӣ гап задистам. Ба прищепка гав зани, тоҷики англисӣ мешида. Чӣ шиде, бача? Ин бародари мо вызов додӣ, вызов а чӣ хел чӣ ба қабул накардистӣ? О, повод нестай, зана мезояд, баро ки зана чербача мезояд, бо ранги худат ягон мирғ назояд. Ғазаба наёр, э мардак, воре гуфтесам, ғазаба наёр, ки худам вызов ат метаҳам, ман медонӣ ҳоло чӣ мешавад. Баги фикр кид, хушрӯ фикр ки, ҳамаро биги ҳал кун, тезтар бояд бирояд ин мардум. Окей, Google, когда Таджикистан вступит в таможенный союз? Э, чо мекунӣ? Таможенный союз а бинавис, ки носки Усмон гум шида, я паришку меёва, окей Гугл. Усмон, қати ки гав задистӣ? Қати Ҳабиб Нурмагомедов. О, Конор чӣ мега, Конор? Хитка ба тоҷикӣ гав задиста. Сум мега, э, худша раққосаи Манхеттен гирифтай ку. Проблема неста, братка Ҳабибҷон, проблема неста. Сум ҳами сағирои тоҷик ҳамаш фанатои там. Ҷамъ мекунем, сообразить мекунем сум пума. Неке нашоти бой ҳами гуфтагиҳои маро бикӯ. Ҳами тай каш фақат, ҳами удушаиш тай каш, бизворе гирди восьмиугольник товуш метӣ, фаҳмидӣ? Ҳамун приём ое ки ман худам ёдат додагиам ку, чистан ҳамун ҳама, шукр, 100%ам, бачаҳако созам. Ҳами бало ки ҳами бой, ҳами Конор номероша надорӣ ту? Бите номероша, бите, ман худам қати чақчақ кунам. Англисиро медонӣ, Сашка? Усмон, мо ки ҷо рафтестем иҷа? Обозӣ мекунем. Сағира, девонаи чӣ мемридай хунукӣ? Сағира зурай, кайфай, кайф метиҳад. Сағира, мемридай хунукӣ. Ту на ки ман мекунам, обозӣ мекунем. Хай, либосота намекашӣ? Беақли чӣ ту? Даи зимистони хунук кӣ либос мекашад, девонаи ту? Мемри, девонаи чӣ ба либос? Девонаи ба либос обозӣ кардан, девонаи ба либос. Бо чӣ да обратно гаштӣ омадӣ? Перчатки ё ман ёдам бировардам, рафтем, перчатки ёро мегирем, меем, обозӣ. Девона. Всем привет. В общем, ищу такую, ну, нормальную девушку, точнее, жену. Муҳтарам хонумо, ҳамин бародари ҷабрдидамон зангирай. Агар тайёр бошем, пешакӣ мегумтон, ки як ароба тайёр кунем пишти хонада, ҳар рӯз ай масҷид рафта, деги таҳдигии калон овардан дар кор. Авқоте ки оши наҳорда мекунам, якта як рӯзда и бачада басай. Иштиҳош чипиделай. Барфаке хуни ҷигар кардӣ, бобои барфита. Агар мардак воре дӯстам бидорӣ, метим калита. Калити чира? Ха, ягон калити мерседесча. Э, кайфало накишера, вақте хондаси мо бихонем ҳало. Ҷурам шайтонит кард, ки ғайри ту як арӯси дига дорам. Дар кор шава, савганд ёд мехӯрам. Ай, қасам нахӯ, қасам зада. Дар кор шава, савганд ёд мекунам, ки ғайри ту як арӯс не, миллионта дорам. Бیا ака, селфи мекунем, ака, на, биё исби хушрӯ, селфи кунем. О, тенҷи бад омадеста. Сағирам аз мусирка кофтестам. Ака, ғалтид кадр. Салому алейкум, муҳтарам сағиро. Ҳозир ҳами тема ӯй мекунам. Бисёриҳо тема мекунанд, ки мо телех дорем, охрана дорем, туда суда хичона нигора мегиранд, ситора мегиранд. Аммо да гуфтанем, ки бародар, ҳором бош, майли, ту телех дорӣ, не ки мо сағирои камбағал ҳама баробар. Бародарора дидӣ, ҳам телехои ту дасозан. Ба ҳамин бисёри от комменти ҳақорату гапҳои қабил мезанен, дар кор нест, а? Э, сағира, чӣ қа хушухта дори, ягон кас чашмат накуна, беавайшам ништяки. Сағира, ҳайвони чӣ ништяк нагуда, ягон ҷо ништяк ба хитоӣ кун мешавад. Дар пеши ягон кас мегӣ, конкретно патинутат мекунам. Чӯ кардӣ? Хай, агар не кунӣ. Чӣ? Иҷа биё. Кади, Усмонбой, се рӯз набудӣ, таи чашмат фингал хона омадӣ, дар ки ҷо будӣ? Оқи падари кичико қапидам. Барои чӣ? Чӣ хел барои чӣ? На метрика дорам, на паспорт, 12 сол шуда инҷа гаштесам қадқадира. Ох, ту тура ҳақ надорам биқапам, ту гражданини мири. Гражданин я матрас бугу, турам тема мекунӣ, тоба. Хай, дар чиз, дар ментхона чӣ кор кардӣ? Ментхона бурдам, кофтан, ҳамаро кофтан, як копейк наёфтам. Гуфт, ай ту ҳеҷ пол нестай, хубтараш ҳамин 90 фоизи клиентҳои мо тоҷиканд, як хелеш русиро намедонад вообще, қатъиан мо як коре ку, ки қатъиан мо тоҷикӣ гап занем, пул биканем, мақсад. Ман гуфтам, осон ай кор, ҳамин дуромад, бугӯ шери нари тоҷик, хуш омадӣ ба саунаи текстил. Хлеб ба маза. Усмон, ҳоз мо кира ждать дорем? Кришара. Гриша не, Гриша. Фарқиш я Гриша, Криша биёяд, тез мурдум хунукидае. Усмон, хай, як саволот битам. Савол метахӣ ки? Хай, саволот битам. Ҳами реперои тоҷик кира гӯш мекунӣ, ба айдои кира? Саволара Нигина Амонқулова. Эй, сағира, май репер нестай охи. Ма да реперай Нигина Амонқулова. Ира мега дар оғӯши ту бимирам, гӯҳ та бихӯрам. Реперои ҳозираи тоҷика мега дар оғӯши ту бимирам, гӯҳ та бихӯрам. Фарқиш ати бати нуни қоқ, ҳамаш репер, а? Гавза.